салом алейкум ҳамҷиёрони азиз азони гурӯҳи ангурва боғ имрӯз 18 июли соли 2024 мебошад ва мо қарор дорем дар бозори муаллимҷон номи бозор чӣ буд инҷа бозори Садовӣ бозори Садовӣ Сенная плошади шаҳри Санкт-Петербург ва оиди нархҳои ҳамин маҳсулотҳои кишоварзӣ гап мезанем ба шумо. дар инҷо акам шоир акамшон намехоҳанд ки нишон диҳанд акам одам бисёр одами вай шармгин ҳастанд ва аз пушти экран гап занем акаҷон майлаш ме аз пушти экран нархҳоя гап занем ана ин будааст гелос ин гелос як ҷоя муаллимҷон гелоси Озарбойҷон гелоси Озарбойҷон нархаш 500 сомон ба нархи мо 60 сомонӣ мешавад. Барои чин қимат моли тоза буданаша барои ҳавай мегӯянд. Майли шакила. Манаиш олучаи Молдавия буда 350 сомонӣ. Олуча бинед бо баргашиндагӣ ҳам хеле овардааст. Ана мушмула дарахти мушмула мо имсол овардем. Ман ҳамира хурдагӣ набудам. Як ташо ҳозир аз муаллим иҷоза гирифта мехӯрем. Муаллимҷон як тайм чаша майлаш мемуаллим. Яд шахро. Ҳамихе мехӯранд, ҳамихе. Тоза кадам пӯст мекунанд камтар. Ҳозир ман пӯст кадам мехӯрам ба шумо мегӯям ки мушмулаш чӣ ман дарахтшо мебурам. Ана мушмула ана ин будааст. Мушмула не ҳамчи хурдам. Мана мушмулаша мехоҳад будааст. мо ҳам яъни ҳолоша аз Туркия мебурем. Ман гуфтам мушмулаш чӣ хел? И аз чормағза калонтар. Мана ин себа бинед қариби себ барин мушмула нархаш 500 сомон яъне 60 сомонӣ мегузарем. қай себ не помидори черри 250 рубл мо ҳама рубл хазм мегем вай помидорам 250 рубл ман олии яксумаи мо дар Россия 250 рубл олии 50 дирҳамии ки дар Тоҷикистон чӣ кана мегирад 250 рубл яъне ки 24 сумо бо 30 сомон 30 сомон и шафтолиҳои Армения 30 сомон шафтолиҳое ки бамаза аст бениҳоят бамаза ҳаст ва шом шафтолиҳо ҳаст ки шафтолиҳоша вайша нахӯрдем сафед аст намедонам. Инаш гелос 60 сомон гелос моли наст инаш голубика 60 сомон Муаллимҷон 30 сомон малина 48 сомон шафтолу 30 сомон хай сабзи 80 рубли мо чанд пул мешад 8 сум мешад картошка 70 рубл доништа монед 100 рубл баробар ба 12 сомонӣ гардонед маълум мешавад. Ин нархи бозор аст, нархи супермаркет не. Олучаи Молдавия 350 сум 40 сомонӣ ина гуфтем. Тоҷикистонда 50 дирҳам саг намехӯраша инҷода 250 яъне ки 30 сомонӣ не 24 30 сомонӣ 30 сомонӣ ана хел нархо навоҳо аст. ана ин гелоси беҳтарин будааст. ана ин гелос худо хоҳад ин гелосҳо мо мебиёрем ниҳолашро ва дар Тоҷикистон мефурӯшем. ана инаш аз Эрон омадагӣ будааст. шафтолу 250 сомонӣ ҳаминҳоро мо метавонем сабзонда равон кунем ин тараф лекин ҳамин равон карданаш қинда границаҳо гузаштанаш қин. ана шафтола бинед аф надорад 180 сум намедонам ширин бошад ё ширин набошад. ана шафтолии беҳтарин 30 сомон мана нарху навоа дидед харбузаву тарбуз харбузаву тарпеда ҳозир харбузаю тарбуза ма нархаша бинем. тарбуз 65 сум и 65 сум килош меа 1 кило 65 сум 65 сум мо чанд пул мешавад 6 сум қариби 6 сум мешавад зиёдтар 7 сум мешавад 1 килош. ин агар 10 кило агиред 70 сум дамо ҳозир ҳамин 10 сум шудагӣ мегузорем. харбузаи тарпеда ин харбузаошона бинед ҳамаш як хел Узбекистон мебиёд килош 135 сомонӣ кило 135 сомонӣ буданда
کیلوش 12 سوم با 15 سوم تقریبا 15 سوم میشد کیلوش. یک تا خربوزه همین خیلی 40 سومون 50 سومونی می شود. من هم خربوزه چه بود است 125 سوم یک کیلوش. این یعنی که 10 سوم یک کیلوش همین میدهچه 10 سوم می بروده. این نوش ممکن قیمت تر میشد این نوش کنم. همدوران عزیز هم خیلی نرخ نوا بوده است. اینجا اساسا توجیکو میفروشن. میوه هاش بزرگ توجیکو شتگی هستن. انا در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشه.